Салом алейкум, дӯстони азиз. Назди мо дар плитаи сенсорнияй ман мехоҳам, ки ҳар яктаи шумо устогиро ёд гиред. Пеши ҳар кас сархам нашавед. Ина назди мо дар плитаи сенсорнияй, ки платаш сӯхтагиай. Баъд бисёр хатогӣ мешавад, ки комплект алиш намекунанд, якташ алиш мекунанд, мезананд диёд пиёд доша месӯзонанд. Баробар яке шит комплект алиш кунед. Хубтару беҳтара. Бародару мо канале дорем 100 000 обуначӣ дора, қариб 100 000. Касе хона дошташа марҳамат муроҷиат кунад, бепул реклама кунад. Баъд устогирам ҳастай 550 ҳунар. Бидроен ҳамин каналдам ҳам устогиам мепартоям. Бидроен бачаҳо дастгирӣ каседам маъқулам нест, бидроем якта лайка ҷиқа рафтан гирад. Мақсад барои паддержкае да. Ягон читон, ягон ҷотонам кам намешавад. Бидроен ютубда фаъол бошед. Канали мо дар ютубай 550 ҳунар бо кӯпи дом тижӣ. Метавонед бародаро ина оғоз мекунем. Мози ҳамин плитаи сенсория нигоҳ кунед чӣ дидед сӯхтагие. Салому алейкум. Алейкум салом. Чай, замчико сайз надори? Ина пар қирғиз. Қирғиз бугу. Союз не қирғизам ваю. Нигоҳ кунед. Оғоз мекунем. Ай платара ина. Яхело бо наметонанд дальше мерем. Хоб, якта. Алейкум салом. Раҳмат. Ака шумо дар срубчаи навитишкаи чӣ хуни даместакон хеле Не. намеғалта? Не меғалта ва ҳозираш надорем. О, бале. Исваркай че камайда? Вай сваркай, бале. Сӯхтагиш. Мекунем намо мезанем. Хам хеле корай. Обращайтесь, если что.